Муборак тӯятон келин домод, муборак хонаи аз меҳр обод. Тамоми умр бо ҳам шод бошед, зи ҳабзи дарду ғам озод бошед. Ба ҳам бошед чун Фарҳоду Ширин, шуморо бахт хоҳем, бахт омин. Ҳаме хоҳем ки андар соли дигар арӯси мо шавад дилбанд модар. Падар гардад шаи имрӯзаи мо, дар инҷо боз гардад тӯй барпо. Имрӯз ки шабачаи нозанин ҳамроҳи гуларӯси нозанинаш нахустин қадамҳояшонро дар шоҳроҳи зиндагӣ мегузоранд, аз номи худам, аз номи кулли санъаткороне ки имрӯз дар хизмати мо ва шумо ҳастанд, домод арӯси нозанинро табрику муборакбод менамоям. Тӯйдори бахту боре хоҳамад, осмони беғуборе хоҳамад. Дар роҳи пурпечу тоби зиндагӣ тоқату сабру қароре хоҳамад. Умри одам гаҳ баҳору гаҳ хазон, умри сабзи ҳамчаҳори зиндагӣ сарчашмаи меҳру муҳаббат будааст. Як нафас ғам хӯрдану як лаҳза роҳат будааст. Дар миёни дӯстон биншастану суҳбаткунон хӯрдани як гурдаи нон ҳам ғанимат будааст. Рӯи дунё ишқ меварзему ошиқ мешавем. Ин ҳама сарчашмаи меҳру муҳаббат будааст. Ноумедӣ дидаву навмед гардидем ҳама, меваи ширини он ин сабру тоқат будааст. Аз ин хотир баҳри домод арӯси нозанин аз даргоҳи яздони мо сабри ҳазрати Аюбро, адолати Умарро, зебоии Юсуфро, бойгарии Ҳорунро, ақли Луқмонро, рости Абубакрро ва илми ҳазрати Алиро хоҳонам. Бигзор заврақи ишқу муҳаббати шумо бешикаст ба соҳили мурод бирасад. Нахли умедатон пурмева ва меваи умратон шодон. Гул барафшонем ва май дар соғар андозем, фалакро сақф бишкофем ва тарҳи нав дарандозем. Агар ғам лашкар ангезад ки хуни ошиқон резад, ману соқӣ ба ҳам созем ва бунёдаш дарандозем. Шароби арғувониро гулоб агар қадам резем, насими як рафшонро шакар дар маҷмар андозем. Чу дар даст аст руди хуш, бизан мутриб суруди хуш, ки даставшон ғазал хонем ва покӯбин сар андозем. Ғазалхонӣ ва хушхонӣ намеварзанд дар Шероз. Биё Ҳофиз ки мо худро ба мулки дигар андозем. Ин лаҳза дӯстони азиз, Шаҳриёр Мардонов меояд рӯи саҳна бо танини беҳтарин сурудҳо, беҳтарин таронаҳо ин базми ошиқонаро боз ҳам ҷазобтар мегардонад. Мутрибо шанге бизан, аҳди ду гул баста шавад, ду гули тоза ба ҳам ояду гулдаста шавад. Биравад нағма ва оҳанги ту бар авҷи фалак, зуҳраву маҳ ба рақс ояду ҷон хаста шавад. Ҳамаро маст кунад савту навои хуши ту, қадаҳи ғуссаву ғам афтаду бишкаста шавад. Шаҳриёр баҳри ду гул базми диловез намост, ки дар ин базм чунин тантана